салом алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Як хушхабари олие дорам барои шумо. Тамоми шахсоне ки мехоҳанд ки аз давлати Туркия ба Тоҷикистон тамоми намуди молу маҳсулота фармоиш диҳанд ва барои онҳо равон кунанд, ин видео барои шумо аст. Дӯстони азиз, бинед, агар ки шумо мехоҳед ки бизнеси худатона созед, агар ки шумо мехоҳед ки масалан намедонам одежда ё ки обув мардона, занона, кӯдакона, либосои масалан сатрӣ ва дигар бисёр намуди маҳсулотҳоро, чизе ки барои шумо писанд аст, аз Турсия заказ кунед ва барои шумо равон кунанд, хоҳиш мекунам ки дар рақамҳое ки ман дар поён мемонам, дар ин рақамҳо нависед, мо барои шумо кӯмак мекунем. Дӯстони азиз, як одами ба боварӣ аст дар давлати Туркия ки барои ман акам шавад, гӯям агар хато намекунам, ва ин шахсият тӯли зиёда аз 1 сол мешавад ки ба тамоми шахсиятҳое ки дар Тоҷикистон бизнес кардаастанду аз Туркия бор заказ мекунанд, кӯмак мекунад, онҳоро борое ки мехоҳанд аз Туркия гирифта заказ мекунад, роишон мекунад бо нархи дастрас, бо хизматрасонии олӣ. Ду намуди дастафка аз дӯстони азиз мешавад ки ба мошин равон кунад, ба мошин камтар дертарак мебиёяд ва боз мешавад ки ба мисол ҳавопаймо, самолет чӣ хеле ки шумода писанд бошад, бинед, якчанд намуди заказо мешавад. Шумо метавонед ки минимални заказ кунед, агар штучни заказ кунед аз $10 мо заказа қабул мекунем. Ва агар одамое ки масалан хеле заказои крупни кунанд, $1000, $5000, $10000 бор заказ кунанду хоҳанд ки фурӯш кунанд, ин одамодам мо заказошонро қабул мекунем дӯстони азиз, ва барои одамое ки боз бисёртар заказ мекунанд, ҳаққи хизматрасонӣ боз камтар мешавад. Дӯстони азиз, мо шуморо метавонем ки розӣ кунем. Ва боз як чиз дига мехоҳам хотиррасон кунам ки дар барои ман хеле фаҳм мондан ки дар давлати Туркия бениҳоят маҳсулотҳои зиёд аст ва сифатнокишон бениҳоят зиёд аст. ҳастанд маҳсулотҳое ки бениҳоят сифаташон аз маҳсулотҳои давлати масалан Хитоям пасттар аст ва албатта ки нархшон паст аст. Ва ҳастанд бо маҳсулотҳои брендви, масалан мағозаҳои Nike, Puma, боз чи аст, масалан Zara ва дигар мағозаҳое ки бренд ҳастану маҳсулотҳои мисол брендви истеҳсол мекунанду тамоми дунёи мағозаҳоро мешиносад. Ва боз ҳаст мағозаҳое ки оптум аз оҷа мисол харидорӣ мекунанд. Чӣ хел маҳсулоте ки шумода маъқул бошад, бо кадом нархе ки шумода маъқул бошад, масалан нархи арзон мехоҳед, маҳсулоти арзон сифатш пасттар, ё маҳсулоти масалан миёна, ё ки маҳсулоти баланди сифати баланди қимат, чӣ хеле ки шумода маъқул бошад, ҳамин хел маҳсулото ба хоси дили шумо мо ёфта шумода равон мекунем. Клиентҳое ки қатъи ҳамин бародари мо кор кардастанд, тӯли 1 сол мешавад, ҳамашон розӣ ҳастанд, даволни ҳастанд ва морам ҳамин ҳамкория сар кардем ва боварӣ дорам ки дар ояндаи наздик тамоми шахсиятҳое ки дар YouTube канали ман подписатсия кардаги ҳастанду моро мешиносанд, дастгирӣ мекунанд ва ҳама тарафа кадом одаме ки маҷбурӣ не, кадом одаме ки мехоҳад бизнес кунад, аз хонаш просто аз Турсия бор заказ мекунӣ, мебиёянд бора дар ин хеш тавор гирду атрофат мефурӯшӣ. Агар дошта бошӣ ҳамин хел ҳунара, агар хоҳӣ ки пул кор кунӣ. Клиентҳои мо ҳамин хеле ҳастанд ки баъзеош то 200% дар бораи маҳсулоташ пулша мемонад, мефурӯшад то 200%. Масалан як маҳсулот агар 100 сомон бошад, ҳавая 300 сомон мефурӯшад то 200%. яъне 200 сомони тоза а як маҳсулоти 100 сомона дар кисаш мемонад. ин шуморо ҳамин хел метавонед ки кор кунед. марҳамат, рақамҳоро меонам дӯстони азиз, нависед. шумода боз маълумоти бештару пурратара нуқта ба нуқта, қоида ба қоида ҳамаша мефаҳмонем. И ҳамкория шурӯъ мекунем. худованд нигаҳбонатон бошад. То боздид.